Саволи дигар: марде зани ду мегирад, дуюм мегирад, вале ӯро тамоман нигоҳубин намекунад, 8-9 моҳ пешаш намеравад. Зан мехоҳад талоқ гирад, вале мард талоқ намекунад. Дар ҳамин ҳол зан чӣ кор кунад? Аку, бародарои азиз ва гиромӣ, ман аз ҳамин занҳое ки зани дуюм мешавем, мардҳое ки зани дуюм мегиранд, безор шудагием. Ба Худо безор шудам, ба валлоҳӣ қасам. Ман аз як ҳисоби як не, ҳамин рӯзи дароз ҳамин занҳои дуюм аз шавҳаро шикоятай, аз шавҳаро. Ман барои ҳамин мегӯм, ки имрӯза ҳоли баъзе бачаҳо гуфтанд, ки чаро, бобои ҳоҷӣ, шумо мегӯед, ки ман мардакое ки зани дуюм мегиранд, никоҳшон намекунам? Барои оне ки шумо аз ӯҳдаи зани дуюм намеброед, шумо дузанагира карда наметонед. Ё хоҳарои мо дуюм зан шуданда ҳам тайёр нестанд, омодагӣ надоранд. Аз ҳамин лиҳоз ман мисол мегӯм, ки ман никоҳ намекунам, ба хотир медонам, ки зиндагии иёра мо аллакай омӯхтем. Эм як гуфти ҳамун хуҷандиё, вақтинчай, эм як моҳ, 2 моҳ пас мебинӣ, ки талотуму гап сар шид, дарҳол талоқш карду баъд ай ӯ ҷамъ монда, ай и ҷамъ ронда мешавад, баъд эътиборат гум мешавад. Барои ҳамин, хоҳарои азиз, вақте шумо мехоҳед зани дуюм шавед, шумо дар ин масъала бисёр бо диққату бо аҳамият бошед, маслиҳати калонтаротонро бигиред. Ҳамон одами зангира як бор бубинед, ку кияй, ӯ чияй, ӯ чели инсонай. Ӯ шояд тара барои ҳамун сикаву суратат бигирад, ё шояд тара барои ягон авлоду аҷдодат, мисол, мансаб дора, пул дора, ё шояд барои хонаву дарат бигирад. Ӯ ягон мақсаде дорад, ки ҳамун мақсадаш ки тамом шуд, ту дига тамом, ту дига дар кор нестӣ. И хел бугӯй, барои оне ки вай рававу барои ту хона бихараву шароит кунаву тура ҳамчун як зани ҳалоли покиза биёра, занӣ кунаву ай ту фарзанд шава, аки и хел ҷавонмардоам бошадам, хеле камай, хеле камай. Барои ҳамин ин хоҳаре ки мисол 8-9 моҳ пешат намеояд, ака, охи, и шавҳари чиай? Охи, и шавҳар нест. Ман ин шавҳаро да ҳайрон мешавам, ки шумо вақте пеши инҳо намеоен, о шумо ин қадар нотарсен, ки ай ғазаби Худо наметарсен. О ту и ҳақ дора, и ҳуқуқ дора, о ту ҳаққу ҳуқуқи ира поймол мекунӣ, ай Аллоҳи меҳрубон фикр намекунӣ, ай ғазаби Худо наметарсӣ. Барои ҳамин ин занҳо ҳақ доранд, ҳақ доранд, ки талаб кунанд талоқҳошонаву. Мақсад ҳамин бадбахтиеро ки ё ҳамин беақлиеро ки кардан, ана ки баъд ҳамун ҷафоша хичон кашидан бигиранд, ки и чӣ бадбахтӣ буд, ки ман ба и аблаҳ қатӣ розӣ шидаму зани и шидам. Ҳамин як рӯз, 2 рӯзак пешат омад, коракаш бучид, тамом, дигар бирра дар кор нестӣ. Барои ҳамин бисёр душвор шидагиай. Хоҳарои азиз, ҳаракат кунед, ки вақте шуморо мегӯянд зани дуюм, шумо бисёри бисёр аҳамият битен, ки шуморо фиреб мекунанд, шуморо суистифода мекунанд, бо шумо зиндагӣ намехоҳанд. Ё шумо аз ино хона талаб кунед, шароит талаб кунед, ба номтон кунанд, ё агар ба шарти имконията надоранд, тавфиқша нигаҳ кун, чанд қад тавфиқ дорад, чӣ қадар сухани ҳамин сидқ дорад. Аз ҳамин лиҳоз ман ҳеҷ вақт тавсия наметум, ки Кадоми ту зани дуюм шен ё кадом марде зани дуюм бигирад. Дар яке аз шумо нофаҳмиву нобаробарӣ ҳаст. Камай мардҳо ё занҳое ки имрӯз зани дуюм ё мардак мисол зани дуюм гирифта бошаду хеле зиндагишон дарозу бо баракат хайр рафтагӣ бошад, ҳасту камай. Аксарияташ ҳамун 2 моҳу 3 моҳу 4 моҳ қатӣ тамом дигар мебинӣ ки талотуму ҷангу ҷанҷолу балову батар сар шид. Барои ҳамин хоҳари азиз, ҳақ дорӣ ки шумо аз ин хел одам талоқтона талаб кунену минбаъд аку гуфтиам пайғамбар ки одама мор аз як сурох 2 бор намегазад. Аки як бор газида шидӣ, як бор саргардон шидӣ, дуюм бор аку эҳтиёт кун. Устодҷон, шахсе гӯяд ки ман ин корро карда бошам, эмонам аз кофир, вале кардааст, оё ин шахс беимон мешавад? Не, ин қасам нест. Ин дар мо ҳаст ҳамин хел гапҳо ки қасам мехӯрад, агар ман ҳамин корро карда бошам, имонам ай кофир. Лекин вай кардааст, инҷа имонаш ай кофир намешавад. Яъне имонам ай кофир ба маънои беимон бошам. Ин қасам нест охи. Ба ин қагап одам имоншам ай даст наме, одама имонаш вақте ай даст меравад ки мункири Худову пайғамбару Қуръон мешавад. Барои ҳамин ин гап як гапи беҳудае. Ин мардум шир бизанам, нон кӯрим кунам, инам ё ҳеҷ қасам нестанд, на шир мезанаш, на нон кӯриш мекунад, ҳеҷ чӣ намешавад. Ин буд бародарони азиз ва гиромӣ чандин суоле ки ман барои шумо ҷавоб гардондам. Аз Худованд умед ҳаст иншоаллоҳ ки боз ман барои шумо вақт меёбам. Инҷа дар саволҳо бениҳоят зиёданд. Ман барои шумо давоми ин саволҳорам Худо хоҳад ҷавоб мегардонам. Аллоҳи меҳрубон вақти хуш, эмони комил, саодати дунё ва охират насиб гардонад. Амин я Раббал оламин.